салом алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. мо шукронаи худосозем хубем. иҷа мо борза кас кардем ай фаберлик боромон омадай дӯстони азиз. чун ҳар вақта ҳами фариза пешпиртак баъд ма худамда инам хеле якта красовки заказ кардаги будам. ҳамқа беҳтарин качествени хушрӯ дӯстони азиз, беҳада качестваш гап надорам. ҳамиқа хушрӯе ки беҳад хушрӯ баҳорида мепӯшӣ иншалло ки ҳамин наличи набуд наличи шидай маҳқул ина иҷош кожни иҷош латаги дарунаш беҳад хушрӯ меяхки хушрӯ сабук вазбин не барои баҳор гирифтам. баъдан фаризада комплект гирифтаги будем на хеле савзак ира барои ам баҳор пӯшак якта футболка гирифтем барои ӯ падоби ӯ футболка гирифтем бениҳоят хуб качествашта ма гап надорам. и фаберлика либосошта барое ки ина аллакай ай кор кардаги май моҳи сентябр мо чира ҳама чимона бугем ай фаберлик гирифтесем либосомона чизе ки ҳастайда фаберлик. баъдан инаи брижара спортивни брижара ира костюм шуда шаварам гирифта будам. ина брюкшам гирифтам ҳами свет спортивкаша гирифта будам. ина брюкшам гирифтам. баъдан духтаракҳои хушрӯ якта ина хел пена барои мардака гирифтам. якта чой и чой беҳад хубай кадоме ки ай бехобӣ танқисӣ мекашанд и барои хобай ҳам барои хобай ҳам организма тоза мекунад. кадоме ки кор кардан мехоҳад ҳами компания пушаймон намешавад. номерои болои экран буда бинависед ё ин ки хоҳед ки заказ кардан метавонед ки шумо заказ кунед. чойо уқа қимат нестай. баъдан мо харидем барои бижутериёам дора. бижутериёи бениҳоят хуб дора. инаи бижутериё ҳози дар ҳами ҳози вақти ҳози беҳад арзон аст. скидка катия ина ма гирифтам ҳам сипочка кулончик ина гӯшпорош бениҳоят хушрӯ ира барои сонера гирифтем. ина хел бо коробкачаи хушрӯак дора. просто подарка гирифтем ина мехел. баъдан барои кӯдакора инаи нохунашонда як лаг мекунад. ина хеле чиё гирифтам барои хурсандии кӯдакода дастошон мечаспонанд дар нохунашон мечаспонанд. бениҳоят хурсанд шудай. бестагози ма худам мечаспонам фариза. баъдан касоне ки мехоҳанд бо мо кор кунанд метавонед шумо регистратсия шавед. каталоги оянда ина ёра бепул падарка бигиред. марҳамат бинависед дар номерои болои экран буда. ҳатман ки кора ма худам мефаҳмонам. кора хушрӯ карда баҳри шумо мефаҳмонам. ба ғайраи либоса ба ғайраи пӯшока ба ғайраи косметика бо компанияи фаберлик ина хеле украшения дора. бо компанияи фаберлик дора лечебни трава дора капсулаҳои беҳтарин табобатӣ бениҳоят чизои хуб дора. ози мечаспону ози мечаспонум охе инам хеле хай. дӯстони азизу меҳрубони ма киёд кадаям хеле чиза ма бисёр дӯст медорам. я ҳафта нашидай тайёр кардагим. ина бо дилам кашид бо ина як камтарак зволача гирифтам. дар иҷа соня вообще намехӯра ки элиф кати фариза кати ма якҷоя мехӯрем. насибози инҷа тайёр кардем мекашем дар тавоқ ба чакаи тоҷикӣ мехӯрем. қабамазза ки ту поша кашида хӯрдаистем ба даст. нем хеле ба мо иштиёи таом. касе хӯрдаиста иштиёи таом.